бозам салом. имрӯз ман мехостам нақл кунам аз баъзе он чизҳое ки дар солҳои аввале ки ман ба маҷлиси пайравони Исои Масеҳ мерафтагӣ шудам, худованд чӣ ёд дод ва онҳое ки ба Исои Масеҳ имон оварданд, дар маҷлиси онҳо будам. Якум чизе ки ёд доданд, онҳо ҳама вақт беҳуда гап намезаданд. Ҳамин ки ҷамъ шудем аз китоби ки Таврот, Забур, Инҷил ҳаст, ҳамаш дар як ҷо китоби муқаддас аст. Аз ҳамун китоб мехонданд ва гуфтанд ки таърихан умуман ҳамин китоб аллакай асрҳо то даст омада нигоҳ дошта, то дасти мо омада расидааст ва ин каломи Худо ҳаст ва ин каломест ки ҳеҷ вақт тағйир намеёбад. ҳар чизе ки дар он ҷо навишта шудагӣ ин гапои Худо ба мо аст ва агар Худо ин гапоро ваъда дода бошад, пас ӯ ҳатман иҷро мекунад. хуб, ман инро шунидам. Баъд як рӯз ки бозам дар ҳамин маҷлис будем, хонданд, гуфтанд ки ана бинед дар китоби муқаддас чӣ навишта шудааст. Мегӯяд ки ба шогирдои Исо гуфта мешавад ки ба ҳар касале ки шумо даст монед, ин касал шифо меёбад. Бо номи ман ҷинҳоро аз одамо берун мекунед. Бо номи ман агар заҳри марговар ҳам хӯред, ҳеҷ чиз ба шумо осеб намерасад, зарар намерасад. ба касалҳо даст монед, касалҳо дуруст мешад. Ман ҳаминро шунидам ҳамунҷо. Як рӯз михел аз университет бармегаштам тарафи хона, хеле камбағал будем, вақт пул кам буд, дар давлат буҳрони иқтисодӣ буд. Пиёда аз ҳамин маркази шаҳр то аз он тарафи дарё ки ҳамроҳи ҳамкурсам мерафтам, ба вай ҳамин хел нақл кардам. Ман гуфтам, медонӣ, ҳамин хел будааст ки касое ки ба Исои Масеҳ имон оварданд, ба касалҳо агар даст монанд, касалҳо шифо меёбанд. Вай ҳамкурсам ба ман нигоҳ карду гуфт ки рост бошад, чӣ хел бошад, чӣ хел мешавад. Ба гуфт ки Сони гуфт ки вай мана ҳозир дандонам дард мекунад, кани дуо хун. Чӣ гуфт? Хай ҳамун гуфтагида кун. Чӣ гуфт? Ман гуфтам хай майли гуфтам. Ба аллакай хона омада расидем, ёдам ба ҳаст ки хе болои кӯрпачаҳо шишт ки ман ҳамин дастама мондам тарафи ҳамун ҷое ки дандонаш дард мекард. ҳамин чашмама пӯшидаму даруни дилам ба ҳамин хел гуфтам ки хай Исо аку ман ҳозир гуфтаҳои туя, гапи туя ман ин духтар гуфтам. Ман ҳамин ҳозир ту ба таваккал мекунам, ту гуфтагит иҷро шавад гуфта дастама гирифтам. ҳамин дастама гирифтам ки ва ҳамкурсам ҳамин дута чашмаш калон мегӯяд ки шифо ёфт, пурра шифо ёфт. Ин аввалин мӯъҷизаи шифо буд. Баъд аз он бисёр барои касалҳо ман худам дастмонда дар номи Исо дуо мекардам ва онҳо шифо меёфтанд. Ва дар мо гурӯҳ якчанд шогирдои Исо дуо мекардем, ҳамин имондорои Исои Масеҳ барои касалҳо дуо мекардем ва онҳо шифо меёфтанд. Масалан, як рӯз барои як зане дуо кардем ки пагоҳаш бояд ки рафта ҷарроҳӣ мешуд, оператсия мешуд. Як чӣ дошт, кадом чира амин дар амун синааш бояд аз ҳамунҷо мегирифтанд. Як чӣ мегӯянд, амин аз ёдам баромад. Хай ҳамун дуо кардем ки ҳамун чиз худаш баромада ғалтида нест шуд. Нарафт оператсия ба, нарафт ҳамун ҷарроҳӣ ба. Барои як духтар имондоро вақте ки дуо мекардем, гӯшаш кар буд, мешунидагӣ шуд. Барои як одам дуо мекардем ки ҳамин дар вай мелангид, чунки як пояш каҷалак буд, як пояш кӯтоҳтар буд. ҳамин хел пош рост шуд баъд аз дуо. Як одам омад гуфт ки барои ман ҳам дуо хонетон. Мо дуо кардем, рӯзи якшанбе дуо кардем, рӯзи сешанбе бояд рафта вай ҳам ҷарроҳӣ мешуд. амун ваяш ба меъдаш ба мерад ки духтуро пеш аз ҷарроҳӣ якта бозам сёмка мекунанд. ҳамуна мебинанду мегӯянд ки ту ҳамун меъдат ба сӯрохиҳо буд, тешикиҳо буд,
куҷо гум шуд? Нест. Ҳозир меъдаи ту худи меъдаи кӯдак бурид. Чӣ шуд? Баба гуфт ки хай ҳамихел дар ҷои маҷлиси масеҳиён дуо кардем ҳамон ҷо. ҳамихел мӯъҷизаҳо Исо мекунад ва агар касе касал бошад, донед ки ба номи Исои Масеҳ Худованд метавонад шуморо шифо диҳад. Хуб, то видеои дигар боз ҳам дар бораи мӯъҷизаҳои дигари Исои Масеҳ ман нақл мекунам.